ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷей. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 60 000 сомонӣ ки бо нархҳои арзон. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе ки якчандта хонаҳои фурӯшӣ ва ҳастаи хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, аз шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Хурӯсон, овшум аз ноҳияи Дангар, ҳар ҷо ҳастанд ки хонаҳои арзон ва квартираи фурӯшам ҳам аз Душанбе, ҳам аз шаҳрҳои Қурған, Бохтар ҳастанд. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментарӣ нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст. Дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. Хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомонию 50 дирҳам. навор аз сар мекунед, то охираш тамошо кунед ва лайкҳоро гузоред. Чӣ реклама ки бошад марҳамат рӯй кунед. дӯстони азиз, пеш аз наворро сар кардан якта компанияро ба шумо тавсия метиҳем ки барои сарҳад гузаштан, барои границаи Қазоқистон гузашта компания якай Баҳром ва Рӯзиқул хизматрасонии худашро ба шумо пешкаш мекунад. ай ҷои зист, ай ҷои коратон омада худашон мегиранд ва бурда соқу саломат мебуранд. Территорияи метро Люблино, Фуд Сити, метро Теплистан, Садовод, Люблино, метро Котельник, территорияи МКАД, обшим аз ҷои коратон омада мегиранд, соқу саломат ба Қазоқистон оварда мебаранд. Зиёда аз чанд сол аст ки опити корӣ доранд. Дӯстони азиз, дута рақамошон кор мекунад. Компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. Инам хеле мошинои комфортни, мошинои хеле замонави доранд ки дар дуруншон вайфай, кондитсионер ҳама чӣ дорад. Мошиношон фақат солҳои 2011-2013 мошинои нави нав тозак, ҳама чиш бо шароитҳои замонавӣ. ин ҳамин рақамода дӯстони азиз, занг занед ба шумо бештар маълумот шава мефармад. Агар мо скидка хоҳед, аз номи канали мо гап занед, ба шумо скидка мекунам. боз такрор мекунам, компания якай Баҳром ва Рӯзиқул. дута рақам аст, ҳар дашон кор мекунам. метавонед ки тамос гирем, барои сарҳад гузаштан ба шумо тавсия мекунем. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ман Юсупова Истора, золотои директори компания Фаберлик. бисёре аз шумо хоҳиш кардем ки кор бошад барои занҳо, кор бошад барои модароне ки аз хона набаромада кор кардан мехоҳанд ва зиндагии худро хубтару беҳтар кардан мехоҳанд. марҳамат, беҳтарин ширкат, беҳтарин компанияро ма ба шумо тавсия медиҳем ки ин компания Фаберлик ҳаст. 25 сол дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият мекунад. бисёре аз занҳо модаро ҳамроҳи мо кор мекунанд. дар командаи ман зиёда аз 1000 нафар занҳо ҳастанд ки соҳиби маоши худ аст. шумо ҳам хоҳиши кор кардан дошта бошед ва ба пулу ба кор ниёз доред, марҳамат, дар WhatsApp нависед. омӯзишу номнавис шуданаш ҳамаш бепул. боқӣ дар амони Аллоҳи меҳрубон бошед. худо нигаҳбон. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хурӯсон, деҳаи Ҷавонӣ, яъне ки райони Хурӯсон, деҳаи Ҷавонӣ, сари роҳи Калонда, пеши роҳи Калонда мега Сойбуш. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрая ки обсвет, як калидор, хобгидаш полни худ маҳкама. дӯстони азиз, ки ҳоҷатхона, ошхона, дарахтони мевадиҳанда, аловхона, обшин ҳама чӣ дорад. дарахтони мевадиҳанда 3 дар хона, як калидор, баня, ошхона ва дегдонхона, ҳам хеле аловхонаш кати ҳастай ва чоҳи обам дорад. хоб, дӯстони азиз, хонаҳо ремонт кардаги аст барои зиндагитон 100% мешавад. срочно мегӯяд пул дар кор шудаем, хонара фурӯш намондиям. ҳамаи шароитош муҳайя, гирди хона полни худ маҳкам, отдельна ошхона, баня, кухни, аловхона ҳама чӣ дорад. дастрочно мегӯяд сум дар кор шуда мегӯяд мефурӯшад бо нархи 180 000 сомонӣ мегӯяд, бо арзонтарам мешавад. 180 мегӯяд, кадоме ки агар харидор бошад муомилаи хубам дорад. хоб, ин ҳамин рақамҳо аст. рақамҳои Мегафон Тоҷикистон позитсияне кор мекунад ва дар ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд. то қассуми холи одамони харидори аниқда муомилаи хуб мешавад. ина ба кадоми шумо аз территорияи Хурӯсон хона ки лозим бошад, марҳамат, занг занем. об, свет, чоҳи об, 3 дар хона, ҳама шароитош муҳайё. бештар маълумотҳои пурра аз соҳибашон. дӯстони азиз, шумо дам агар ҳамхали рекламаҳо, ҳамхали хонаҳо, замино, квартира, мошин, кадом намуди чизҳои фурӯшӣ бошад, марҳамат рӯй кунед, мо рекламада мегузорем. агар шумо хонахар бошед, дар комментарӣ нависед ки чӣ хеле хона ба шумо дар кор аст. дар видеои оянда ҷудо карда пешкаши шумо мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Дарёбуд. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагии тайёрая ки як калидор, як ҳоҷатхона, як ошхона, баня,
кухни гарнитур ва стиральни машина, телевизор, обшин бо ҳамаи чизи чорашкатӣ метиҳем. Срочно мегӯяд бениҳоят сум дар кош дора, мегӯяд ҳама чизам метиҳем. Дар дуни хона дӯстони азиз обсвет дорад, термис дорад, холодильник, хоб кондиционер, стиральни машина автоматика ва кухни гарнитур, телевизор, ҳама чиза қатиш метиҳем. мегӯяд срочно пул дар кош да фурӯш намондиям. Ягон камбудӣ надорад, мегӯяд ҳамаш замонавӣ. хай на мисол заборошам часпондага астаем. хай бо ягон маълумоти иловагӣ боша, ай соҳибашон мегирен. тарафҳои Фирдавсӣ мегӯяд дохила маҳаллаи Дарёбуд. хай аниқ маълумотчам мегиред. нархи хона бародарон аз 280 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мешавад. 280 000 сомонӣ то қасуми холи алиш балиш намешавад. маърамат дар рақамош аст, мегафон кор мекунад. ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан, занг зада худатон аз соҳибашон пурсен. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон. инашам аст аз тература Душанбе аст ки дар ноҳияи Шоҳмансур. бо ягон маълумоти иловагӣ боша, ай соҳибашон мегирад. обшим тарафи Шоҳмансур мега хона мега назди бозори Ховаронда. хай ягон маълумото хоҳед маърамат. 3 сотиқ замин аст бадрон, 7 дар хона дора мега соҳибаш. 3 сотиқ замин, 7 дар хона. аки 7 дар хона ҳамаш тайёр аст неста намедонам, хеле навистиян. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. хоб ремонтошам ремонтои хуб аст бадрон азиз. канализатсияи шаҳрӣ дорад ва обсветчам мегад позитсияни аст. хона мегад яъне 3 этажа аст, 3 ошхонаи проект, 7 дар хона аст. хайна якум ошхона ва дуюм ошхона. обшин ба фикри ман ҳамаи хонаҳош ба фикри ман ремонт нада. якум дуюмуш ремонт дора мегад, сеюмаш яъне пурра нест. нархи хона мега 380 000 сомонӣ аст бадрон, бо муомила дорад. омада мега аз пеш бинен. илтимос мега ба телефон савдо накунед. агар харидори аниқ бошад, бия хонаро аз пеш бино мега аниқ савдо муомилаи хуб дорад. инашам рақамош мақсад мегафон аст, кадомитон мехарен маърамат занг занед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, бо як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст, инашам аз шаҳри Душанбе далчиш бо аз дигар ҷо. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ, поёни бозори Кормон, кӯчаи Гравзавод гуфтага аст соҳибош. ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае ки як кухни, як веран, як подвал, як ҳоҷатхона, баня дорад. ҷош ҷои хубаи наздикии мактаб, бозор, обши ҷои хонаҳои навдай. хай кӯчаи Гравзавода, кадое ки намедонад, ина рақамош аст, дигар маълумотчам мегирен. дарахтони мевадиҳандаам шудонага аст, гирдаш пол ниҳод маҳкам, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. нархи хона мега 270 000 сомонӣ аст, бо арзонтар мекунанд. дар тирезаҳои нав часпондага аст. 270 тай бо муомила мешавад. дар комментария бисёр апаҳо, хоҳаро, баҳадро хоҳиш мекунад ки аз Душанбе хона монед. баҳадрон чанқа ки хонае ки мо дар пешкаши мо бале шумо пешкаш дестем, мақсад кадомитон ки мехарем бо занг занед қачон савдо кунед. ин хонаҳое ки мондесем бо ё савдо мешаванд, бо рафта аз пеш бинен. инаш рақамошон вавилон аст кор мекунанд. маърамат хона 270 савдо дорад. бештар маълумотои пурра аз соҳибашон. аз шумо хоҳиш ва илтимос дорем ки я лайки бепула гузоред, аз шумо хоҳиш мекунем ва агар ки имконият бошад навори моро дар WhatsApp имо гуҷода мешавад, падилсаш кунед. мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ва хонаҳои арзон. квартираи фурӯшии навбати мо аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, дар 14 микрорайон гуфтага аст, пеши хоб кохи лоҳутӣ ва назди донишгоҳи Носири Хисрав, бозорчаи Нихӣ, ҳамаш мактаби нӯҳ дар наздикиша. ҷош ҷои нағзай. духонага квартираи бадрон дар сеюм ошӯна қарор дорад, 48 квадрати метр. доми навай евра ремонт кардаги аст. хона шароитош муҳайё, медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. термиз, унитаз, ванамаш қоидавӣ, дом нав аст, уже одамо зиндагӣ доранд. хай инамҷа квартираи фурӯшӣ дорад. дутавда якташ дар 4-5 таш дар сеюмай. нархи квартираи ҳозирамон 267 000 сомонӣ аст. кадоме ки мегирад боз камтар муомила мешавад. дӯстони азиз ва аз шумо хоҳиш мекунем ки хафа нашавен. фақат илтимос мега одамони харидор мега занг зана ки мисол барои одамоне ки ради интерес мега вақт надоре, одами коргарем, фақат барои одамони харидор. пеши бозорчаи Нихӣ, хайна маълумотоша гуфтам, назди кохи лоҳутӣ, обшим наздикай. дом мега бо лифтам дошта, инами доми замонавиай. маърамат дига маълумотша гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ арзон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара,
болои бульёни боло гуфтага аст соҳибуш ноҳияи данғара намедонам ҷамоат ё ки ноҳия деҳа мешавад бульёни поён ҷое ки уже одамо ҳама зиндагӣ дора якта хонаи коробка аст ки хонаи навсохта хонаш фақат шкатур монтаж ҳамихе коро мондага дар треза обшим 8 сотиқ заминаи бардурон 3 дархона кардага як веран калидор баня хона чихел десен дар навор хона проектҳои навкате ва коробка нархаш неки бениҳоят арзон аст нархи хона мегӯяд 62500 сомони аст бо арзон мешавад ин нарха соҳибашон худашон мондиянд 62500 сомони қариб ки 63000 сомонӣ мешавад ин рақамошон рақамои вавилон одамони харидода бо ягон сум муомила мешавад ва марамат кадоме ки аз данғара мехарад маълумотои иловагиша ай соҳибашон гирен кадом намуде ки хона замин квартира ки ба шумо лозимае дар таги видео нависед мо дар видео оянда пешкаштон мекунем мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ тоза каса бадурон ки аз шаҳри душанбе аз пойтахт дар зарафшонда духонага квартира дӯстон дар 8-ум ошона қарор лифт дорад 50 квадрати метрай об свет ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня кухни калидор термис ва оби гарми хунӣ унитаз ҳамаш пачкай хона бо ҳама шароитҳои зиндагӣ хона мега теғ паспорт дора медоре фақат зиндагӣ мекунӣ ака хона тайёра мегӯяд ки намедонам чизи чораша метия намета иша яъне ки ё ки фурӯмӯш карда нагуфтиян мода хай бо кадомито мехарен аниқ кунен духонага 8-ум ошона 50 квадрат бо ҳама шароитҳои замонавӣ пешаш дар банк мағоза аптека обшин ҷош ҷои нағза мега ҳама чӣ дорад нархи хона мега 310 000 сомони аст нархи квартира бо арзонтара мешавад инами доми навай дар пеш дар пӯриш ҳама чизи лозими аст 310 одамони харидорда арзонтара мешавад ин рақамош аст кор мекунад кадоми шумо ки мехаред марамат дигар маълумотои пурраша гирен дӯстони азиз лайкҳои бепула фаромӯш намекунед мегузоред ва чӣ намуди реклама ки дошта бошед марамат роӣ кунед агар хонахар бошед дар комментария нависед то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.